салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. футболбози дастаи Латсио ва мунтахаби Черногория Адам Марушич ва аҳли оилаи ӯро мухлисони тими Цервена Звезда мавриди латукуб қарор доданд ва ҳатто бар сари онҳо силоҳ кашиданд. Инро агенти футболбоз Урош Янкович, ки ӯ низ бевосита ҷабрдидаи ин ҳамлаи мусаллаҳона қарор гирифта буд, расонаӣ кард. ҳодиса рӯзи 17 октябр баъди бозии мунтахабҳои Черногория ва Сербия дар марҳилаи интихобии Евро 2024 ба миён омад, ки Марушич ва аҳли оилааш ҳамроҳ бо агенти футболбоз дар як автомобил дар роҳ ҳаракат доштанд. Ин дар ҳоле ба миён омад, ки як автомобили ношинос садди роҳи онҳо гардид ва аз дохили автомобил шахсони номаълуми силоҳбадаст фаромада ба ҳаво тир холӣ карданд. баъдан дар рафти муқоимат силоҳбадастон Урош Янковичро ба замин хобонида пои чап ва ҷоғи болояшро шикастанд. ҳамчунин ба Марушич ва аҳли оилаи ӯ зарари ҷисмонӣ расониданд. гуфта мешавад, ки гурӯҳи авбошон аз хонаводаи директори генералии дастаи Цервена Звездаи Сербия буданд, ки баъди бозии мунтахабҳо ба чунин амалҳои авбошона даст заданд. феълан се писари директори генералии Цервена Звезда Никша Кастадина ва Звездана Терзичҳо дар ҳабси пешакӣ қарор гирифтанд ва нисбати онҳо тафтишоти судӣ идома дорад. дар рақобатҳои UFC 294 як равзгари ММА аз Чеченистон бо рақиби азалии Ҳамзат Чимаев Пауло Коста ҷанҷоли гурӯҳӣ барпо кардааст. ин ҳодиса дар рафти рақобатҳо дар минбари мухлисон ва пеши чашмони президенти ташкилоти размии UFC Дана Уайт ба миён омад. Шовхал Чурчаев, равзгари ММА аз Чеченистон, дар як ҳолат аз қатори болоӣ ҳамроҳи дӯстони худ ба Пауло Коста наздик шуд ва яку якбора бо мушту лагат ҷониби онҳо ҳамла намуданд, ки дар ҳамин ҳол муҳофизони Иттиҳод Арена монеаи ҷанги онҳо шуданд. баъдан Чурчаев тавассути як навор дар саҳифаи худ изҳорот дод, ки ӯ Пауло Костаро ба хотири таҳқирҳо ва душманиаш бо равзгари чеченитабор Ҳамзат Чимаев мавриди суиқасд қарор гирифтанд. ёдовар мешавад, ки Пауло Коста дар ин чорабинии муҳими сол дар қаторе нишаста буд, ки он ҷо гурӯҳи раҳбарияти ташкилоти размӣ аз қабили Дана Уайт ва ҳамтоҳои дигараш қарор доштанд. дар марҳилаи ҷангҳои UFC 294 Пауло Коста мебоист бо Ҳамзат Чимаев бархурд мекард, аммо ҳамагӣ 10 рӯз боқӣ монданд то рақобат бо сабаби беморӣ равзгари амрикоӣ аз ин бархурд даст кашид ва ба ҷои ӯ Камару Усман муқобили Ҳамзат рақобат намуд, ки дар ниҳоят Чимаев бо хулосаи якдилонаи доварон ғолибият ба даст овард. Пепе кӯҳансолтарин футболбоз дар таърихи Лигаи Чемпионҳо шуд, ки бо ҳайати асосии дастаи Порту дар бозиҳои мусобиқаи мазкур ба майдон мебарояд. инро портали омории Опта расонаӣ кард. Пепе дар бозӣ муқобили Антверпен дар доираи рақобатҳои даври сеюми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо дар 40-солагиву 241 рӯзи зиндагиаш ба майдон баромад, ки ин нишон дод ба ягон футболбози дигар аз соли 2000 инҷониб муяссар нагардидааст. қаблан ин рекорд ба Алессандро Кастакурта дар соли 2006 ва Дэвид Уэра дар соли 2010 тааллуқ дошт, ки онҳо дар синни 40-солагиву 211 рӯзагӣ ба майдони футбол дар Лигаи Чемпионҳо даромада буданд. дастаи Порту дар ин рақобат бо ҳисоби 4-1 ғалаба ба даст овард ва Пепе ба чунин як нишондоди таърихӣ даст ёфт. ёдовар мешавем, ки Пепе қаблан дар ҳайати тими Реал Мадриди Испания ҳунарнамоӣ мекард ва бо услуби дағалбозиҳояш махсусан муқобили футболбозони Барселона аз ҷумла Лионел Месси бонгу ном бароварда буд. дар ҳар бозиҳои мунтахаби Сербия вақтҳои охир як ҳодисае рух медиҳад. ин навбат дар бозӣ муқобили Литва низ аз ҷониби мухлисон чанд шиёру овезаҳое сар зад, ки ахиран кор ба кашмакашиҳои судӣ рафт. мунтахаби Сербия ва Литва дар даври интихобии чемпионати Аврупо Евро 2024 бо ҳам омаданд ва дар рафти бозӣ мухлисони мунтахаби Литва муқобили номи президенти Федератсияи Россия Владимир Путин шиёрҳои гуногун сароиданд. ҳатто дар рафти бозӣ намояндаҳои кумитаи интизомии УЕФА хостори садди роҳи мухлисон шуданд, вале ин натавонист минбари мухлисонро ором гузорад. дар ниҳоят бо шикояти Федератсияи футболи Россия УЕФА ба хулосае омад, ки бар зидди Федератсияи футболи Литва қарори худро барорад. ба иттилои пойгоҳҳои хабарӣ ва худи ҳамон сомонаи расмии Федератсияи футболи Литва миқдори ҷаримаи кумитаи интизомии УЕФА ба 10,000 евро баробар шуд. гуфта мешавад, ки намояндаҳои футболи Литва нисбати ин хулосаи УЕФА эътироз баён медоранд, гарчанде тибқи
регламенти худи Федератсияи футболи Литва шиёру овеза ва роҳ додан ба таҳқири шахсони сиёсӣ ҷинояти маъмурӣ ҳисобида мешавад. дирӯз яке аз инсайдерони мӯътамади футболӣ Фабрицио Романо дар саҳифаи худ огоҳ кард ки Лионел Месси соҳиби туби тиллоӣ мешавад. агар ин иттифоқ афтад, туби тиллоӣ барои аргентинӣ аллакай ҳаштумин ба ҳисоб меравад ки рақиби азалияш Криштиану Роналду соҳиби 5 туби тиллоӣ шудааст. Фабрицио Романо навиштааст ки аз рӯи интизориҳо ва он хабарҳое ки то ин дам ба ман расид, Лионел Месси барандаи туби тиллоӣ мегардад. ҳанӯз расман ин чизро расонаӣ накарданд, вале дар ниҳоят рӯзи 3 октябр Месси 8-мин туби тиллоии худро ба даст меорад. ҳама чиз рӯзи душанбе дақиқ хоҳад шуд, навиштааст Фабрицио Романо. Фабрицио Романо миёни мухлисони футбол бо хабарҳои дақиқ ва бидуни дурӯғ машҳур аст ки беш аз 90% пешгӯӣ ва хабарҳои қабл аз воқеааш ба дурустӣ анҷом меёбад. ӯ қаблан низ оиди соҳиби туби тиллоӣ шудани Месси рӯзи 17 октябр дар саҳифааш мухлисони футболро огоҳ карда буд. маросими расмии супоридани ҷоизаи туби тиллоӣ рӯзи 3 октябр дар шаҳри Парижи Фаронса баргузор мешавад. ёдовар мешавем ки Месси ягона бозингаре дар таърих аст ки шумораи бештари ҷоизаи мазкурро ба даст овардааст. мухлисони футбол бар он назаранд ки агар ин иттифоқ афтад, пас Месси ин навбат ҳаққи ҳалоли Эрлинг Ҳоландро моли худ мекунад, чӣ гуне ки қаблан аз Левандовскию, аз Иньеставу Снейдерро гирифта буд. Криштиану Роналду ба ҳайрон кардани ҷомеаи футболӣ идома медиҳад. дар бозии охири Лигаи Чемпионҳои Осиё муқобили Алдуҳайл португалӣ ба задани 2 гол ва 1 ассист даст ёфт ки шумораи умумии голҳояш дар соли 2023 ба 43 адад расид. феълан дар тамоми ҷаҳон ӯ барои имсол беҳтарин нишонзан ба ҳисоб меравад ва баъди ӯ Эрлинг Ҳоланд бо 41 гол мавқеи дуюмро ишғол кардааст ки ин яке аз рекордҳои нави Криштиану Роналду дар арсаи футбол аст. дар ин бозӣ ӯ ҳамчунин як паси голӣ ба Талиска анҷом дода бо як голи дигари Садио Мане Ал-Насри Ал-Риёз Алдуҳайли Қатарро бо ҳисоби 4-3 мувоҷиҳи шикаст кард. хулас дар арафаи 39-солагӣ ҳамчун футболбози рақами 1 боқӣ мондан, ҳам аз рӯи нишондодҳои футболӣ ва ҳам аз ҷиҳати даромади пулӣ дар майдони футбол кори такрорнашаванда аст ки Роналду идома медиҳад. ҳоло фаҳмад ки туби тиллоиро Месси мегирад, бовар кунед девонаи ҳот мешавад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.